ой, ба фикрам касе пеши мо омада истодааст. боз Юсуф набошад, тарелкаро ба ҷой кунам ки набинад. амина бидор боше, биё гап занем. хоб, майлаш. чӣ ин қадар зик шуда гиря мекунӣ? барои маро бо дигар кас дидонат? мо ту якдигарро хуб намешиносам ҳатто. барои худам гира мекунам. маълум шуд ки дар ин боин танҳо ман ҷабр дида будам. комила дӯст дошта дошту ту ҳам ҳамин хел. лекин бо тақдири ман бозӣ кардад. ин ҳама бозии тақдир. ман бо ту мисли зану шавҳар шуда натонистам. лекин ту зани никоҳии ман ҳастӣ. ман намехоҳам ки ту дар ширкати мо кор кунӣ. боди чизе ки имрӯз дидам, унҷо рафтону будан ҳам намехоҳам. хайр, ман хоб рафтон мехоҳам, баромада рафт. модорам хонаи ман омада истодааст? хоб, бачам, аминаро гирифта ба хонаи худатон равед. бибият ба меҳмонӣ меояд. намхоҳам ки ӯ донад ки шумо ҷудо меистад. хола, намешавад ки ман наравам. боз Юсуф асобӣ шуда мисли пештара маро пеш накунад. духтарам модари ман сину солаш қалон, одами пешина, фикронияш дигар аст. вай бияд агар бубинад ки ту дар ин ҷо ва Юсуф дар хонаи худаш бисарфикр мекунад, гамгин мешавад. майлаш оча, майлаш намефаҳмад бибиям. ором шав, хайр. бибиям мехоҳад ин ҷо биёяд туро дидане. майлаш хайр, ман ба кор меравам. ту омадани бибиям дар хона мешавам. Юсуф машаллоҳ ин қадар занад духтари зебо. худо чашми бадро аз шумо дур кунад. дар вақташ Юсуф ба деҳо меомад, ҳамо духтаракӯи кӯчаоморо ба умед карда буд. ҳамо духтарокати гапзада ба умед мекард. он давраҳо кӯдакиаш буданду гузаштанд. ҳозир бошад, ба ман мегӯяд ки агар ғайр аз ту ба дигар кас нигоҳ кунам, чашмонам кур шаванд. набиротун сахт ошик шудагиаст ба ман. ҳамин хел не ҷони ман? ҳамин хел не ҷони ман? биё гап занем. хоб, майлаш. туро интизор будам ман ки гапҳои ба бибиям нақл кардаро ба манам нақл кунӣ. актрисаи биоскар. нафаҳмидам.